ассалому алайкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Дӯстони азиз, ба ҳамаи шумо иди рамазон муборак бошад. Бигзор ки ин ид ба хонадони шумо баракат, тансиҳатӣ ва хушбахтӣ орад. Бигзор ки рӯзаву ибодатҳои шумо қабули даргоҳи худованд гардад. Ин иди бузург ба ҳамаи шумо муборак бошад. Акнун биёед навори имрӯзаро оғоз мекунем. Мураббии Шон Стрикланд Эрик Никси гуфт ки бо Ҳамзат Чимаев муносибатҳои хуб дорад. мо бо Ҳамзат ҳоло ҳам суҳбат мекунем ва мо доимо муносибатҳои дӯстона доштем. Ҳамзат ба ман писанд аст ва ман ӯро эҳтиром мекунам. Чанд рӯз пеш ӯ ба ман навишт: салом мураббӣ, ман туро дӯст медорам ва эҳтиром мекунам. Рӯзи 9 май во мехӯрем. Ман бошам дар ҷавоб гуфтам ки раҳмат бародар, ман ҳам ҳамчунин. Ба ту омодагиҳои хуби беосеб орзумандам. Ба наздикӣ во мехӯрем. Одамон бояд фаҳманд ки вазифаи ман ҳамчун мураббӣ дар пеш бурдани муҳорибаҳо нест. Вазифаи ман нақшаи ҷангии хуб сохтан ва коре кардан ки шогирди ман аз рӯи ҳамон нақша кор кунад. Боқимонда корҳо кори ман нест, гуфтааст Никси. Хотиррасон мекунем ки Ҳамзат Чимаев пеш дар зери дасти ин мураббӣ тамрин мекард ва чӣ гуне ки мебинем онҳо ҳоло ҳам якдигарро эҳтиром мекунанд. Лекин байни шогирди ӯ Шон Стрикланд ва Ҳамзат Чимаев эҳтиром нест ва онҳо якдигарро бад мебинанд. Пул ҳиҷомат дар шаҳри Москва ширкати шифофармо ба шумо пешниҳод мекунанд. Ҳамчунин дороҳои гиёҳӣ барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар вариш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан, барои меъда, гурда, писариазм ва витилигоро низ пешниҳод менамоянд. боварӣ надоред? худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед. Шифофармо дар хизмати шумо. соҳиби камарбанди БМФ Чарлз Оливера дар танқиди одамон ва мухлисон оиди муҳорибааш зидди Макс Холлоуэй ҷавоб дод. биёед суханҳои Ду Бронксро гӯш мекунем. эҳтироми ман ба Холлоуэй, лекин ман коре кардам ки муҳориба зидди ӯ барои ман муҳорибаи осон менамоид. Маро танқид карда истодан ки дар стока рӯбарӯ истода зарбазанӣ накардам ва муҳориба танҳо дар замин гузашт. Мегӯянд ки ин муҳорибаи бад буд. Ба фикри ман вақте ки чунин суханҳоро ҷанговарон мегӯянд, ин бахилӣ аст. Дар давоми 5 раунд зидди чунин рақиб ба монанди Макс бартарӣ доштан ва баъд шунидани танқидҳо ки ман бояд зарбазанӣ мекардам. Ман намефаҳмам ки онҳо чӣ мехоҳанд. Лекин медонед аз ҳама асос чист? Соҳиби камарбанди БМФ Чарлз Оливера аст. мо ба Бразилия камарбандеро овардем ки ҳоло ягон варзигари бразилӣ овардагӣ набуд. барои ҳамин ба одамон писанд ҳаст ё не, мо чемпионем, гуфтааст Оливера. хотиррасон мекунем ки баъди муҳориба зидди Макс Холлоуэй бисёри ҷанговарони UFC, мухлисон ва ҳатто Дана Вайт ғалабаи Оливераро танқид карданд. аммо чӣ гуне ки мебинем ин чиз Оливераро хавотир намекунад. топови ҷангори вазни нимёнаи UFC Шон Бреди боварӣ дорад ки Ислам Махачев Иен Гериро фавран шикаст медиҳад. медонам, одамон мегӯянд ки ман хейтери Иен Гериюм, лекин ин гуна нест ва ба назари ман Ислам ӯро ба замин меафтонад. фикр мекунам ки эҳтимолан Ислам ӯро нафасгир мекунад. бинед ки дар ҷанг зидди Шавқат Иен Гери дар чӣ гуна вазъият буд. бинед ки дар ҷанг зидди Майкл Пейҷ ӯ дар чӣ гуна вазъият буд. одамон ӯро ба замин афтонида метавонанд ва агар ки чунин шахс ба монанди Ислам туро ба замин афтонад, ки ман боварӣ дорам ки Ислам ин корро карда метавонад, пас ин шаби дароз барои Гери мешавад, гуфтааст Бреди. ва дӯстон, бояд гуфт ки аллакай чанд муддат мешавад ки Иен Гери Ислам Махачевро ба муҳориба даъват карда истодааст ва боварӣ дорад ки ӯ рақиби навбатии Махачев мешавад. инак дӯстон, ташкилоти UFC рӯзи 27 июн ба Озарбойҷон бармегарданд ва дар Баку турнири UFC Fight Night мегузаронанд ва аллакай якчанд муҳорибаҳо дар ин турнир дар коркар қарор доранд ки яке аз ин муҳорибаҳо дар вазни миёна байни Шара Буллет бо рекорди 16-1 ва Мишел Перейра бо рекорди 32-14 хоҳад шуд. хотиррасон мекунем ки соли гузашта дар Озарбойҷон аввалин турнири UFC гузашта буд ки ин турнири таърихӣ шуд ва дар ҳамон турнир варзигари тоҷик Муҳаммад Наимов баромад карда буд ки рақиби худ Богдан Градро шикаст дода буд. дӯстон, дар турнири навбатии UFC дар Баку шумо кадом варзигари тоҷикро дидан мехостед? хотиррасон мекунем ки айни замон се варзигари тоҷик дар UFC баромад мекунанд: Нурулло Алиев, Муҳаммад Наимов ва Муин Ғафуров, ки мо ба онҳо муваффақият орзумандем. дар ҳамин ҷо навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳоятонро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонобуду сарбаланд бошед.